ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро аз фаъолияти милитсияи суғд манзур медорем. Чанд дақиқаи бо мо будан имкон медиҳад ки аз оқибати ҷиноят-содиркунӣ воқиф гардед. зеро адолати қонун намегузорад ки шахси ҷинояткор беҷазо ва кажрафторӣ пӯшида монад. Дар студия майёри милитсия Акбар Шарифӣ таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳои барнома. миқдори калони доллари қалбакиро ба муомилот бароварда сокинони Истаравшан дастгир шуданд. 45 сом пиёз дода будам, сумма 66850 сомон ба насиҳат дода будам. ва дигар ман талаб кардам ки баъди 10 рӯзаш ки пула биёр гуфта, ин манба шабона ҳамин 4000 доллар пул оварда дод. баъд ман агар рӯз бинам агар пул вай будааст, сали дига вай будааст. муноқиша бо оқибати марг ва ҷанҷолу ҷароҳатрасонӣ дар ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Мастчоҳ. наметонам рӯзи бозору дар пешам баромад раҳмат дошт. хеле гирифт дастам қабил пушти камазор рафтем. чӣ хел задааст? ма хабар надорам. ба чӣ зад? каланд задааст. вале ба каланд аз сараш задам, сараш хун рехт, ба замин афтод, бардошта ба балинса бурдам. мусофиркашонӣ бо шаҳодатномаи қалбакии ронандагӣ дар Кони Бодом. пешсудшуда боз даст ба нашаҷалобӣ зад. командои милитсия шумо чӣ миқдор воситаи нашадор мусодара кардед? бори аввал зиёда аз 1 кило афюн, бори дуюм 2 кило гашиш. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.